далер баротов 7 сол мешавад ки дар ҳайати асосии дастаи хуҷанди шаҳри хуҷанд ҳамчун дарвозабон бозӣ мекунад. ин бозингари пуртаҷриба малакаи маҳорати зиёд дорад. аз ин рӯ мухлисони футбол хоса ҳаводорони дастаи хуҷанд нисбаташ эҳтироми зиёд доранд. далер баротов дар тӯли фаъолияти худ борҳо маҳорати баланд нишон дода барои ғалаба ва пешравии тими хуҷанд саҳми арзанда гузоштааст. тӯли 7 сол аст ки ман дар дастаи хуҷанд машғул тамрин мекунам. айни замон дастаи хуҷанд яке аз дастаҳои беҳтарин дар Тоҷикистон аст ва даста бо дастгирии роҳбарият хеле рушд карда истодааст. оянда мехоҳам ки бо дастаи хуҷанд ғалабаҳо бисёр шавад ва чемпиони Тоҷикистон шавад. далер баротов 29 январи соли 1999 дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба дунё омадааст. пас аз хатми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 31 ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ӯ таҳсилро дар факултаи тарбияи ҷисмонии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров идома дода, донишу малака ва маҳорати худро сайқал дод. аз хурдсолиаш ба футбол шавқу рағбати зиёд дорад. маҳз касби падараш Насим Баротов ки солҳои зиёд дарвозабони дастаи Хуҷанд буд, далерро ба футбол овард. аз хурдсолӣ ман дар ҳамин намудии футбол машқ мекардам. ҳангоме ки хурд будам, падарам дар дастаи хуҷанд дарвозабон буданд. манам дар вақти хурдсолӣ орзу мекардам ки манам ҳамчун мисли падар дарвозабони асосии хуҷанд шавам. ман низ кӯшиш мекунам ки дар оянда мисли падар дарвозабонро тарбия карда саҳми худро дар рушди футболи тоҷик гузорам. айни замон далер баротов машқу тамринро идома дода истодааст то мин баъд низ малакаи маҳорати зиёд нишон дода барои муваффақияту пирӯзиҳои пайдарпайи дастаи хуҷанд саҳмгузор бошад. имрӯз дар мактабҳои футболи вилояти суғд пайравони далер баротов зиёданд ва онҳо кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки ба мисли ин дарвозабони пуртаҷриба бошанд. ба гуфти далер баротов барои дарвозабон ва умуман бозигари хуб шудан маҳз шавқу ҳаваси зиёд зарур аст. агар кӯдакону наврасон шавқу ҳаваси зиёд дошта бошанд, онҳо мин баъд низ машқу тамрин мекунанд ва орзуҳояшон амалӣ мешавад.